салому алейкум дӯстони азиз, созед нағзен саломати хубай духтарако боз пешапай зумрад омадагем беҳад новинкои хушрӯ инчунин распродажаҳои фасон овардагай то охири навора тамошо кунен, боварӣ дорум писандтон мебиёя. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 12 дарвоза, 3 қатора ҷояпай зумрад. Аввалин моделе ки мехоҳем имрӯз шумода пешниҳод кунем, анами моделае нигоҳ кунед чихе хушрӯ фасон молодёжка ира бо аз ду тараф бандик дора мешава ки киртара кушод кунен. Хулас мана чандта расветка нархш 300 сомон бо арзон меша. 300 сомонай бо арзон мешава. Мана расветкаоша бинед чиқа расветкаҳои фасонак дора. 300 сомон бо арзон мешава. Материалш ҳозир аз наздик ма шумода нишон дидем. Материалшон аҷоиб хушрӯ духтаро арманский шолка я сабука ки хушрӯ моделша бинед касичкаяй глой ипек беҳад расветкаҳои фасон модели хушрӯ размераш чӣ хелай ай 48 то 58 размер буда ина духтаро размерҳои калон доштиян аз ин модел метавонен ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Ина духтарои моделша бинен чихе фасонак сангчадор беҳад модели хушрӯ баъд материалш итальянкай беҳад фасонаки бароҳат. Хулас нархш 280 сомая 280 сомон сангчаоша бинен чихе фасон ай 48 то 58 размер ҳаст. тоз дига глошам ҳаст нишон метиҳем. Агар хоҳишманд бошед марамад метавонен ки бо дархост кунен. Ина нигоҳ кунен. Аз ин касичкаша нишон дода будем. Ина ҳозир бо ина хеле сангчаош омадагай бинен чихе фасонакан аҷоибот хушрӯ сангчош ҳамаш оригинал духтарако. Баъд ина и расветкаша бинен қай расветкаш хушрӯа и ранг ҳозир мода шидагай духтаро марамад метавонед аз инам гирен. Иам итальянка ина фасонша бинен чихе украшени дори фасонак ҳам остинакош ҳам анами пешакаш дидем сангчоошон ҳамаш сангҳои оригиналанд. духтарако дар кор боша ҳатман пешапай зумрад биёен беҳтарин модело шуморо интизорай. духтарако ира бинен иам модели новинкаи аҷоибот хушрӯ марҳамат беҳтарин касичка омада. касичка ҳозир мода шидагиянд духтаро ваеш материалш итальянкая итальянкай ҳозир чанд глош омадагай ҳозир дига глошам нишон метиҳем бинен духтаро размеро чӣ хела ай 48 то 58 ҳаста ира бинен духтаро чихе фасонак аз ин мақсад материалша мефурӯхтум. ина бинен киртои тайёрш омадагай беҳадам бароҳати фасонанд. нархшон чанд сомай 280 сомон. ина хоҳишмандо 350 сомон буд ҳозир 280 сомон шидагай. метавонем ки дархост кунен дар авакак шумода доставка мекунанд. ишам хушрӯ духтаро нигоҳ кунед и бо модели новинкашай пешаш ваяй диден касичка омадагай пашифи дубай аз ду тарафаш бошад анамихе бантик рафтагай. нархошон чанд сомон 280 сомон. размеро чӣ хелай аз 48 то 58 размер ҳастай. марамад метавонед аз инам дархост кунен беҳад фасон мана глитридеям дора материалшон итальянкая 280 сомони. дар ҳақиқат ҳам моделҳои фасон бисёр омадагай. ина метавонен дархост кунен дарав доставкатон мекунанд. қабоиш хушрӯ украшенияш беҳад зебандаай. аз инам метавонен дархост кунен двойной косичка и моделш бо диде чихе хушрӯ чанд остинакошонам ҳамихел размерои ёям ҳамихела на ай 48 то 58 размер ҳаст 280 сомон. ина ивайшам ҳаст нигоҳ кунен расветкашам и расветкашам хушрӯай двойной косичка ана рангш ранги беҳтарин. духтаро размерои ира шумо метавонед майда кунен аз ду тараф бантик дора метавонен майда метавонен ки ба ҳазур калони хушрӯш кунен. духтаро глянцеви ипек омадагай нигоҳ кунен. ино модели касичкада омадай бинен чихе хушрӯ материалаш глянцеви ипекай шушта мепӯшен ичи намеша сабукакан. ана баъд ҳозир дига глошам аст ёшам нишон метиҳем. ира бинен чихе моделҳои фасон расветкаҳои хушрӯ дар ҷояпай зумрад. ина ин моделош боша бантик дора аз ду тарафша мана двойной косичкай бо банд дора. нархошон чандиян 250 сомони модело марамад касе успед кунад духтаро акция рафтестай 250 сомоне. ина фасонш боша ранги амои пекои 1000 сомай моделш диден худш боша ипек ваяй ҳарир материалш
ана модел бо ҳаст. Иам двойной косичка бандор. Нархшон 250 сомон и фасона. Ҳамашон ёдовар мешавем. Ипеки глянцевый материалш. Марамат сангошон шишагӣ хушрӯ 250 сомони. Мана и фасоноям ҳаст 250 сомон. Вариант беҳад бисёр ай дар ҷои апаи зумрат шумо аз 80 сомон сар карда кирта меёбед. Барои авай духтаро то охир набора тамошо кунед. Ози 80 сомона киртошонам нишон метем. Бо касе ки ду киртаи чанд сма? Касе ду киртаи 280 сма харидорӣ мекунад. Як чалаи машаллоҳ аз номи апаи зумрат туҳфа мешавад. Касе ки 1000 сомон да харидорӣ мекунад, як кирта аз распродажа туҳфа мегирад. Инаям глянцевый ипека 250 сма. 250 сомон. Ҳамаш размер доштан. Ина расветкоша бинен, фасоношона бинен, ҳар хелаян. Хулас ина кадомаш маъқул мешавад, скриншот карда равон кунен, дарав шумода доставка мекунан ёки биёин хитон аз пеш бинен. Баданаи моделиш хушрӯай духтарако нигоҳ кунен, то поёна косичка омадагиай, аҷоиб фасонак итальянка ипекай. Марамат сабука ки хушрӯ размеро ҳастай. Ва ино 350 сомон будан. Ози аксияда 250 сомон шидагиай нигоҳ кунан. Ази бо чанд та гилай. Ози дига гилошам нишон метиҳан. Аҳамиятият иш бо моделош дига хел. Ҳамаш итальянкаҳои оригиналан 250 сомон. Дер накунен, ина кадомиш ки шумода дар кор мешава, метавонен скриншот карда равон кунен, шумода доставка мекунан. Аз 48 то 58 та размер ба ҳазур меёбен духтаро. марҳамат биненда чихе хушрӯай. Мана ина гилош ҳамаш гилои фасон, гилои хушрӯ духтарако, беҳтарин ранго. Кадом ранге, кадом гиле, кадом фасоне ки шумода маъқул мешавад, дар ҷои апаи зумрат пайдо мекунен. Мана ин моделора бинен, ҳамаи ҳамино нархошон ҳози аксия кати 250 сомонӣ шидагия. Мана аранҷиша бинен чӣ хушрӯай. Хулас ҳамаи ҳами модело аксияда 250. Иш боша доингай 200 сомон. Мана инаш доингай 200 сомон. тамошобинони азиз нигоҳ кунен, ин қадар хушрӯмадаи модели фасони чашми зулайхо и бо гили новинкашай дар ҷои апаи зумрат. Ино расветка доранд. Нархшон чанд сомай? 280 сомон. Ина бинен чихе фасонакан 280 сомон. Беҳад расветкои фасон хоҳишмандо метавонен ки дархост кунен, доставкатон мекунанд. Ира бинен 6 фасонай, 6 фасонай. Рангош беҳтаринан. Ҳамаи ҳамино пашифи Дубайанд духтаро. Ҳамо киртои 1000 сумара копия люксош. Метавонед аз ино дархост кунен духтарако, доставкатон мекунанд ё биёен айпеш бинен. Иҷода ҳозир чанд модел омадагия. Аҳамиятин чанд гилош омадагия. Ина малина цвет ози бисёриё пристестиян. Марамат и айпешам қаранг сочни хушрӯи духтаро дар навор камакак дигар хело модестай. Лекин аз наздик беҳад рангаш фасонай. Мана нархшон 280 сомон. Марамат бо омада хитон тамошо кунед. Иҷода бо дига моделошам ҳаста новинкаҳо. Иношам бинен духтаро чихе хушрӯан, аккуратни духтагӣ фасонак, стойка воротник, аз ин чандта расветка. Иношам ҳами хел нархаш 280 сомон. Паплиношон белмандоян, сангошон тозае духтаро, сангои оригинал кати пешниҳод шидагия. Мана нигоҳ кунед, шишагӣ тозае сангаш. Мана аз инаи моделам ҳаст. Ёра бисёриё пурсида буданд. Марамат ино чанд сомаян? Анаи модело 250 сомонан духтаро нигоҳ кунед. Чихе фасон, гили чанор, баъд бо ҳаста инаин хел тиграш. Мана беҳад хушрӯ метова, боӣ метова. Ина касе ки мехоҳанд ина моделора харидорӣ кунанд, пас биёен пеши апаи зумрат 250 сомонӣ шидагияи моделошон. Ана духтарако инаи болопӯшашона бинед, ҳамқа хушрӯе ҳаст ки ира бинед. Ягон тӯй рафтан, ягон ҷо рафтанда беҳтарин вариантай. Чандта расветка омадагай. ҳозир дига вариантошам нишон метем. Марҳамат бисёриё пурсидагӣ буданд. Биёен ҳаст. Ина расветкора бинен. Металликай, намхе блеск дора, бои хушрӯ метова. Ино 350 буд, ҳозир 280. Ҳозир 280 сомон шидагияи размеро ҳастай. Марҳамат барои маълумоти бештар хичонда муроҷиат кунед. Рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Ира бинен чихе хушрӯай зебанда. Ана духтарако инаи ипекша бинен бо иқа хушрӯая.
ипеки купраиш беҳад фасон 350 буд ози чанд ози 280 сомон акция ира бинен чӣ хушрӯ метова ягон ҷо рафтандам варианти беҳтарин ина расветкоҳош инчунин анай хеле накидкои дубай ҳаст 400 сомон ая мана 400 сомон аз ин бо расветка доранд марамад метавонен дархост кунен анай купраи пекошона бинен иҷада чанд моделай касичкая инаи моделай ҳамашон як нархана 350 буд ҳозир 280 сомон шидагай успед кунен духтарако биёен пеши апай зумрат инчунин дар иҷа анаи модело ҳаст ирам бинен чихи фасонак глянцеви ипекай гилш хушрӯ 300 сомон ай модел марҳамат ина пешиш касичка омадагаю худаш букакай материалаш ана инаи вайора моделорам бисёр пристабден аз ино ҳаст духтаро ҳамаш пашифи дубай мана бинен туёна дар тана аҷоибот метова ва иёра ма моделда шумода нишон додагӣ будам бо ба ҳар ҳол як маротибаи дигар биненда чиқа хушрӯй вай чанд сум буд 280 сомон анаи модели бахрама боша чанд сумай инаи модели бахрама ҳози аксияда 250 сомон аз ин дигар расветкам дора аз ин бо расветка ҳасташ мо нависен суратоша мепартоян ва тамошо карда интихоб кунен хулас бо биёен хитон бинен ана дӯстони азиз дар ин ҷо боша фақат моделҳои туёнаша мебинен нигоҳ кунен иқа хушрӯ комбахтай духтаро корейский комбахт будай модели касичка ихали модел ози ягон ҷода нест дар апай зумрат шумо пайдо мекунен рӯзҳои наздик ҳамаи расветкош мебиёя ира бинен ай пеш ман нишон тием комбахтча ира диден чихи фасонай нархш чандай 280 сомон куртай комбахти духтагӣ тайёр духтаро успед кунен беҳад хушрӯ метова биёен ана баъд бо инаи моделоям ҳамаш вариантҳои туёнай 400 сомон аяна бо арзон мешавад духтарако марамад аз ин бо ҳаст дигар расветкоҳо аз ин расветкоҳоям метавонен ки харидорӣ кунен духтаро марамад ира бинен чихи хушрӯвай 400 сомон кори дастиян ҳамаш мана инаи модели новинка ҳамаш кори дастӣ қисми пешакӣ кирта ва пушти кирта мана метавонен бо биёен ай пеш бинен апай зумрат инчунин намихе гул ипекоям дора беҳад хушрӯ ина ино 280 буд ҳозир 250 сомонӣ шидагай ина бо биёен бинен духтаро як бор дигар такрор мекунем ҷои апай зумрат бозори корвон 12 дарвоза сеюм қаторай биёен бо ай пеш борошона тамошо кунен дӯстони азиз қисми дӯстдоштаи мову шумо распродажа апай зумрата бинен чихи распродажаи хушрӯ вардай киртаи танашона бинен чихи хушрӯ 80 сомонай мана ин моделоям ҳамаш 80 сомонӣ доингана ини моделош ира бинен чихи фасонча 80 сомон доставка надора духтаро инами распродажаошон доставка надора дигар намуди куртаҳо ҳастай доставкаш ана нигоҳ кунен иқаи хушрӯи пушидагишона расветкоҳошона диден аҷоибак 80 сомонӣ размеро то 60 будай марамад бо биёен инаи кристианкашай диден модели кристианкаш чихи хушрӯ хулас беҳтарин модело бо нархи арзон дар ҷои апай зумрат хоҳишмандо як бор дигар такрор мекунем инаи двойкоям 80 суми як бор дигар такрор мекунем ҷои апай зумрат бозори корвонай тарафи тиллобозор 12 дарвоза сеюм қатор марҳамат омада бо ай пеш тамошо кунен ира бинен 80 сомон двойкаи паплини хушрӯ мана иҷада распродажа бисёр ай духтаро бо биёен ай пеш хитон бинен ана ино бошад ҳозир чанд сум инаи доинго 250 сумара 120 сомон кардагиян чандта рангая аз инам чандта рангай размеро ҳаст хоҳен аз и ипекоя аз иноям метавонен дархост кунед ана иноям 120 сомония абая 250 сум 150 сум киртаи ҳарир мана хулас распродажа зиёдай биёен бо тамошо кунен